Samandar Murodov. Самандар, ту имрӯз баромади хуб нишон додӣ. Ту ҳоло ҳам ҷангвари бебохтӣ. Эҳсосотҳои ту чӣ гуна аст? Алҳамдулилло. Раҳмат ба Худованд барои оне ки доимо бо ман аст. Алҳамдулилло. Дана, ба ман шартнома де. Вақте ки ту пушти ӯро гирифтӣ, медонистӣ ки ӯро шикаст дода метавонӣ? Албатта ки медонистум. ба фикри худат ту диққати UFC-ро ҷалб карда тавонистӣ, то ин ки ба ту шартнома диҳанд. Конечно, ма ҳама вақт меҳнат мекунем ки барои ҳамин UFC бубурам. Алҳамдулиллоҳи рӯз бояд ма рабта баданавайд. Бо веса накарда буд. Соперник бо почти сколько 2 килограмма буд. Лишних был у него. Вақте ки туро ба усул гирифтӣ, медонистӣ ки аллакай охирон сонияҳои раунд мондааст. Мураббиҳоям ба ман гуфтанд ки 10 сония мондааст ва ман ӯро пурра маҳкам кардам. Дӯстон, ана ҳамин буд суханҳои Самандар Муродов. Самандар Муродов беҳтарин ҷангвар аст ва ӯ ояндаи хеле дурахшон дорад ва мо ба ӯ танҳо муваффақият орзумандем. Ҳам кори худро хуб ба анҷом мерасонад ва ҳам доимо худоро шукргузорӣ мекунад. Табрик чемпион. Ана акнун дӯстон оиди шартнома гап мезанем. Чӣ хеле ки маълум шуд, UFC ба Самандар Муродов ваъда надоданд ки ба ӯ шартнома медиҳанд. Оиди ин чиз журналисти ТАСС Игор Лазорин хабар дод. Баромад кардан дар ин турнир барои Самандар Муродов имконият буд ки худро нишон диҳад ва агар ки диққати намояндагони UFC-ро ҷалб карда тавонад, пас шояд ки онҳо ба Самандар шартнома бо UFC диҳанд. Барои ҳамин дӯстон ҳозир ягон чиз аниқ нест ва хабарҳои навро интизор мешавем ва мебинем ки Кали Данавай чӣ мегӯяд. Бояд қайд кард ки аллакай ду ҷангвари мо интизори шартнома бо UFC-анд. Муин Ғафуров ва Самандар Муродов. Дӯстон, муҳорибаи пурраи Самандар Муродовро дар телеграм-канали мо Паҳлавон ТЖ тамошо карда метавонед. Ссилкаи телеграм дар описани видео. Дар канали мо обуна шавед то боздид хонободи сарбаланд бошед.